Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон қарор дорем дар поёни корвон. Аз ин тараф бозори корвон мешавад, навастройкори корвонам дида метавонед. Аз ин тараф пост маҳаллаи Чимтепа ва раҳи Душанбе Бохтар. Хонаи имрӯзамон дар ҳамин маҳаллаи Гулпарвар ҷойгир аст. Аз раҳи Калон то хонаи ҳамагӣ 600-700 метр мебошад. Марҳамат тамошобинони гиромӣ, ҳавлии фурӯшӣ мебошад. Як дарвозаи зебо дорад ва дар дарони ҳавлӣ боз мағозаам ҳаст. Дӯстони гиромӣ, ҳавлии фурӯшӣ мебошад. Дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, як шаршараи зебо аст. Дар ин тараф бинои истихоматӣ, дар ин ҷо 4 дархона ҳаст ва ҳоҷатхонаву ҳамом, кат. Ва дар ин тараф бошад ҳоҷатхонаи берунӣ, аловхона, кухнӣ, дар таги кухнӣ бошад тақхона, яъне подвал. ҳавлӣ як ҳавлии зебо аст дӯстони гиромӣ, нархаш аз нархи пештара арзонтар аст ва масъалаи кредит ҳам ҳаст дӯстони гиромӣ. Хулас, навормона ҳатман то охира тамошо кунед, баъди сёмкаи хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Маълумот бисёри бад гап намезанем, шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истихоматӣ, яъне меҳмонхона. Тамошобинони азиз, таъмири хонаи аҳамиятиен, чӣ қадар меҳнати калон кардагиам. ҳамаи ҳамин санг аст дӯстони азиз. ҳамаи ҳаминҳо санг мебошад. тамошобинони гиромӣ, якум ҳуҷраи истихоматӣ мебошад. бинед чӣ қадар таъмири хона зебо аст. сабаби фурӯхтан дар он мебошад ки ба соҳиби хона срочна сум дар кора барои тавобат. дар ин ҷо тамошобинони гиромӣ, коридор, дуюм, сеюм ва чорум ҳуҷраи истихоматӣ дар мобайн бошад, ҳоҷатхонаву ҳамом. дуюм ҳуҷра, чӣ хеле мебинед, треза ҳаст. ҳама трезаҳо пластикии туркӣ мебошанд. сеюм ҳуҷра, ҳуҷраи кӯдакона. ҳама поло дӯстони гиромӣ ламината. ва ин ҳуҷраам треза дорад. дар ин ҷо ҳамом ва ҳоҷатхона. бо об ва сед ягон мушкилӣ нест. ва ин ҷо бошад охирон ҳуҷраи истихоматӣ. чӣ хеле ки диден, таъмири ҳуҷраҳо таъмири хуб мебошанд. дар ин тараф дӯстони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинед, кат аст ва телевизор. чӣ хеле ки мебинед, як шаршараи зебо аст. акнун мегзорем ба ин ҳуҷра. дар ин ҷо ҳоҷатхонаи берунӣ. дар ин тараф бошад аловхона. дар ин ҷо дӯстони гиромӣ, якбора дида метавонед, махозаи хӯрокворӣ, яъне вивискаи махоза. мегиред, мечаспонед ва кора давом метиҳед. ин ҷо кухни тамошобинони гиромӣ, ҳамаи кухни гарнитур меистад. ва кухни хотир расо мекунем ки дута треза дорад. таги кухни тақхона аст. яъне дӯстони гиромӣ, як тақхонаи дигар. поли тақхонаам ламинат аст дӯстони гиромӣ. акнун мегузорем ба магазин, баъд нархи хонаро эълон мекунем.
ва дар ин ҷо мағоза ҳаст дӯстони гиромӣ. таъмир дорад, ҳама стелляжо, шкафҳо ҳамашон меистанд. фақат маҳсулот мебиёрену кора давом метиҳем. варианти хуб аст, ҳам соҳиби хона мешавед, ҳам соҳиби магазин. дӯстони гиромӣ бинед чӣ қадар кришаҳои хона зебо мебошанд. дар хона маблағи зиёд рафтагия барои таъмираш, барои сохтмонаш. ва нархи хона бошад 725 000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экран нархи ҳавлӣ боз савдо мешавад. соҳибаш дастрочна сум дар кура барои ҳамин фурӯхта мешавад. дӯстони гиромӣ, боз як опсияи дигарам ҳаст. метавонед маблағи хонара нимша супорен, ними дигаша дар муддати 1.5-2 моҳ пас супоред. ин хел ҳолатам ҳаст. соҳибаш дастрочна сум дар кура барои ҳамин мефурӯшанд. таъмири хона таъмири аҷоибот. бо свет ва об ягон мушкилӣ нест. документҳои ҳавлиам ҳамаш 100%. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошем ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. Дом Тиҷей тавсия метиҳад.